Салому алейкум, бинандаҳои азиз. Чӣ гуна ки ҳамагон хабар доред, дар моҳи июни соли 2023 дар саросари Федератсияи Россия рейдҳо алайҳи муҳоҷирон баргузор гардидагӣ буданд, ки дар доираи амалиёти «Нелегал 2023» ҷараён доштанд. Дар он зиёда аз 47 ҳазор муҳоҷир ҷаримабандӣ карда шуд ва зиёда аз 7 ҳазор муҳоҷир аз Федератсияи Россия выдворение гашт. Дар моҳи октябр, шурӯъ аз 8 октябр то ба 16 октябр, марҳилаи дуюми ин амалиёт, яъне оператсияи «Нелегал 2023» оғоз меёбад. Барои ҳамин, муҳоҷирои азиз, аз ҳамагон хоҳиш карда мешавад, ки кадоме ки ҳуҷҷатҳояш дуруст нест, ҳуҷҷатҳотона ба тартиб дароред. Нафароне ки патент надоранд ё патент супоридаанду то ҳол нагирифтаанд, рафта патентҳояшонро бигиранд, чун зимни дастгир шудан дар ин рейд нафароне ки бе регистрация ва ё бе патент ҳастанд, аз Федератсияи Россия выдворение мегарданд. Хоҳиш мекардам, ки видеои мазкурро ба ёру рафиқотон поделиться кунед, ки дигарон низ аз ин хабардор шаванд. Боқӣ ҳамагон саломат бошед, Худованд нигаҳбони шумо бошад.